ҳамасола 21 июн ҳамчун рӯзи байналмилалии йога дар сартосари ҷаҳон таҷлил карда мешавад. Сафорати Ҳиндустон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 11-умин рӯзи байналмилалии йогаро дар майдони шаршараи боғи Наврӯзгоҳи пойтахт, ки ин маротиба макони баргузории чунин чорабинии байналмилалӣ интихоб гардид, дар якҷоягӣ баргузор намуданд. Today we are going to celebrate 11th International Day of Yoga here in Dushanbe, Tajikistan. имрӯз мо дар шаҳри Душанбе, пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон, 11-умин рӯзи байналмилалии йогаро ҷашн мегирем. тавре медонед, маҳз 10 сол пеш Созмони Милали Муттаҳид қатномаеро қабул кард, ки тибқи он ҳар сол ин рӯз ҳамчун рӯзи байналмилалии йога таҷлил карда мешавад. аз ҳамон вақт ин ҷониб ҳар сол дар саросари ҷаҳон ин рӯз ҳамчун рӯзи байналмилалии йога таҷлил карда мешавад. ман хеле шодам, ки имрӯз мо дар боғи шаршара ҷамъ омада ин рӯзро ҷашн мегирем. йога як анъанаи қадимаи мардуми ҳиндӣ мебошад, ки имрӯзҳо дар тамоми ҷаҳон маъруфият пайдо кардааст. дар Тоҷикистон шумораи зиёди одамоне ҳастанд, ки ба машқи йога машғуланд. инчунин дар кишвар толорҳои варзишӣ, марказҳои тандурустии йога фаъолият мекунанд, ки дар онҳо йога тамрин дода мешавад. йога дар Тоҷикистон низ то рафт пеш меравад. аз ҳамин сабаб имрӯз одамони зиёд ҷамъ омаданд, то ин рӯзро якҷоя бо мо таҷлил намоянд. зеро йога на танҳо як машқи ҷисмонӣ аст, балки тарзи ҳаёти солим мебошад. йога зеҳн, бадан ва рӯҳро бо ҳам мепайвандад. он интизом мебахшад, ҳолати равониро беҳтар мекунад ва инчунин пайванди инсонро бо табиат мустаҳкам месозад. мо дар табиат зиндагӣ мекунем ва бояд бо табиати худ дар ҳамоҳангӣ бошем. йога воситаи пайвастани зиндагии инсон бо табиат аст. So yoga is a way of connecting our life with the nature. субҳгоҳӣ вақти хубест барои ба машқи йога машғул шудан. машқҳои саҳарии йога метавонад ба узвҳои нафаскашӣ ва ҳолати рӯҳӣ дар давоми рӯз таъсири мусбӣ гузорад. моҳияти машқи йога ва нафъи он ба шахс ба гузашти вақт ва на чандон тӯлонӣ рӯшан мешавад. боиси фишорҳои равонӣ шуда изтиробро кам мекунад ва майнаи сар ба таври табиӣ истироҳат менамояд. пас аз анҷоми машқҳои йога дар субҳгоҳӣ кори дил ва майнаи сар хубтар мешавад ва ба ин узвҳо нерӯи мусбӣ медиҳад. барои ташкил ва баргузор кардани ин чорабинии варзишӣ дар чунин боғе, ки фазои орому ҳавои форам ва канори шаршарае, ки ба рӯҳу равони ҳар як иштирокчӣ таъсири мусбӣ мегузорад, хело ҳам мусоид ва мувофиқ буд. ҳамчунин сокинони хурду бузурги Душанбешаҳр барои иштирок дар ин макони зебоманзар ҷамъ омаданд. Готовим наши легкие. Вдох к работе. Округляем спинку, выдох. И на вдохе хорошенечко вытягиваемся. И аккуратненько встаем. Наверное, ваши ножки уже затекли. ҳамоиши мазкур аз соати 7:30 то соати 9 давом кард ва зиёда аз 500 нафар дӯстдорони йогаро ба ҳам овард, ки онҳо дар машқи дастаҷамъии йога таҳти шиори як замин, як тандурустӣ иштирок намуданд. ширкаткунандагон бо миллионҳо нафари дигар дар сартосари ҷаҳон ҳамроҳ шуданд, то ин ки ин анъанаи қадимаи мардуми ҳиндро, ки соли 2014 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун рамзи ҷаҳонии фараҳмандӣ, ҳамоҳангӣ ва сулҳ эътироф шудааст, ҷашн бигиранд ва амалӣ намоянд. чорабинии мазкур бахшида ба 33 солагии муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор гардида истодааст. имрӯз ҷумҳурии Ҳиндустон ҳамчун як шарики созанда, ҳамчун як кишвари дӯст ва бародар ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми соҳаҳо муносибатҳои ду кишвар рушд намуда истодааст, ки ҳамзамон дар самти кор бо ҷавонон ва тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш
ин муносибатҳо мунтазам рушд намуда истодаанд. бояд зикр намуд ки дар доираи фаъолиятҳои пурмазмун байни кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сафоратхонаи ҷумҳурии Ҳиндустон дар шаҳри Душанбе мо як қатор чорабиниҳоро низ ба назар гирифта истодаем ки дар соли равон ҳамзамон ин дави дӯстии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон, форуми ҷавонони Тоҷикистон ва Ҳиндустон ва имрӯз чхеле ки мебинед рӯзи байналмилалии йога аз ҷумлаи ин чорабиниҳост. бояд зикр намуд ки байни кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати варзиш ва ҷавонони ҷумҳурии Ҳиндустон ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст ки дар доираи ин ёддошт мо ҳамасола форумҳо, фестивалҳо ва дигар чорабиниҳоро байни ҷавонони ду кишвар доир менамоем. аз ҷумла дар соли равон мо дар нақша дорем ки форуми ҷавонони Тоҷикистон ва Ҳиндустонро дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор намоем. таҷлили рӯзи байналмилалии йога дар пойтахти кишварамон робитаҳои фарҳангӣ ва мутақобиларо байни кишварҳои Тоҷикистон ва Ҳиндустон боз ҳам наздиктар намуда ҷонибҳоро ҷиҳати пешбурди арзишҳои муштараки тандурустӣ дар арсаи байналмилалӣ муттаҳид мекунад. дар идомаи чорабинии машқи оммавии йога бо роҳбарии мураббии ин намуди варзиш Умеда Пирматова баргузор гардид ки ӯ дар рушди йога дар Тоҷикистон саҳми арзанда гузоштааст. Легче поймать баланс. Левая ножка опорная, правую ногу к себе подтянули. Зиёда аз 12 сол дар сафоратхонаи Ҳиндустон кор мекунам ва машқи йогаро мебарам. бисёр одамое ки ба йога мебиёянд хурсанд ҳастанд, бисёри касалиҳошона мумкин гум карданд. Ҳамеҳоз мо дар як замонаи зиндагӣ мекунем ки стресс бисёр аст, информатсия бисёр аст. йога ақаллан 1.5 соат ҳам бошад, одамро ба худ ҷалб мекунад, худаш нафасаш проблемаоша дур мекунад. барои ҳамин ҳам биёед ҳамроҳи мо дар сафоратхона машқ кунед. арзишҳо ва нафъи намуди йога ин шафқат, ҳушёрӣ ва нерӯи ботинӣ мебошад ки ин арзишҳо дар ҷаҳони мураккаби имрӯза ва технологияҳои муосир дар ҳолати завол қарор дошта, яке аз роҳҳои ҳифз кардани ин арзишҳо маҳз метавонад ин намуди варзиш бошад. нерӯи ботинии башарро тақвият мебахшаду бо мушкилот тобовар мегардонад. Я уже 4 года занимаюсь в посольстве Индии. До этого я занималась в гармонии, тоже йогой. Вот. В общем, спорт и йога очень помогают здоровью, и не только здоровью, но и духовности. Во-первых, очень хорошо растягиваются мышцы. Можно вас еще раз попросить, займите свои места, пожалуйста. Упражнения, которыми мы не занимаемся каждый день, мышцы, которые не задействованы в нашей повседневной жизни, мы растягиваем на йоге. Это заряд бодрости дает, дает желание дальше жить, потому что я сейчас на пенсии, у меня много свободного времени, я с большим удовольствием посещаю занятия йоги. Здесь у нас очень хороший тренер, очень доброжелательная обстановка. Упражнения мы делаем по мере своих возможностей, в ритме своего дыхания. Мы, значит, неважно, сколько вам лет, какая у вас подготовка физическая, можно в любом возрасте начать заниматься йогой в меру своих возможностей и, как говорится, укрепить свое здоровье, познать, так сказать, философию этой великой страны Индии, которая подарила нам йогу. Я желаю всем здоровья и приглашаю вас на йогу. имрӯзҳо бисёр толорҳои варзишӣ ва марказҳои саломатӣ дар Душанбе бо иштироки мураббиёни касбӣ машғулиятҳои йогаро баргузор менамоянду афроди зиёд онро ҷиҳати пешбурди тарзи ҳаёти солим интихоб карданд ва аз он манфиатҳои мусбӣ зиёд гирифтанд. дӯстдорони ин намуди варзиш бидуни дар назар гирифтани сину сол метавонанд ба он машғул шаванду рӯҳи ҷисми худро тақвият бахшанд.
Я занимаюсь йогой уже 6 лет, начиная с 60. И у меня были просто проблемы со спиной. Поэтому я пришла в йогу. И йога мне очень помогла. У меня сейчас нет проблем со спиной, с проблемами со здоровьем. Я чувствую себя легко и свободно. И йога помогает прежде всего здоровью, и та же медитация помогает, чтобы и ум, и сознание наше успокоилось, и мы были в гармонии с самим собой. Я просто хочу поблагодарить индийское посольство за то, что они организовывают такие праздники и вовлекают людей именно в эту практику, в йогу. Например, я что хочу сказать, что чем раньше занимаешься йогой, тем лучше, конечно, для человека. Это здоровье, это ум, это спокойствие, это доброта и любовь. лозим ба зикр аст ки ҳафтаи гузашта сафорати ҳиндустон як қатор машғулиятҳои йогаро дар нуқтаҳои гуногуни шаҳри душанбе баргузор кард ки то сатҳи огоҳӣ дар хусуси ин ришта боло барад ва тарзи ҳаёти солимро бештар ташвиқ намояд ва ин иқдом аз ҷониби сокинони пойтахти азизамон шаҳри душанбе ба хубӣ пазируфта шуд. Ин иқдом боис гардид шумораи зиёди дӯстдорони намуди варзиши йога дар ин макон ба ҳам оянд. Я занимаюсь йогой, наверное, уже где-то больше 20 лет. Ну, конечно, с какими-то перерывами, и в разных местах я занималась йогой. Конечно, меня это очень поддерживает и физически, и морально. Я уже без этого не могу. Для женщин, в частности, это очень важно. И растяжка, и просто для того, чтобы поддерживать и тело, и поддерживать крепкий дух. Я тоже очень благодарна посольству Индии, потому что мы занимаемся там уже, ну, я уже, наверное, лет 13-15 занимаюсь в посольстве Индии. И очень довольна. И всегда они предоставляют хорошие условия. Всегда у нас замечательный тренер Умеда. На протяжении всех этих лет с нами занимается Умедочка. Я считаю, что это необходимо. Это и философия, и дыхательные практики, и вместе с тем физические упражнения. Я желаю всем нашим женщинам, мужчинам в Таджикистане присоединиться к нам и получать мощное удовлетворение от физических и духовных практик. Если вот вы занимаетесь, просто, во-первых, вы немножечко мышцы подтягиваете. Во-первых, это просто физические упражнения, они помогают держаться в форме. Например, если я не занимаюсь, я расслабляюсь, мне сложно ходить, мне сложно дышать. Если я прихожу на йогу, то, конечно же, я чувствую себя хорошо. Я считаю, что, если человек не болен какими-то очень серьезными болезнями, то заниматься просто необходимо, надо. сафорати ҳиндустон дар чорчӯбаи барномаи рушди байналмилалии йога иқдом гирифтааст ки алоқамандии ин риштаро ба омӯзишҳои лозим дар шаҳри душанбе фаро гирад. дар сурати аз худ кардани нозукиҳои йога онҳо метавонанд дар оянда ҳамчун мураббӣ ба фаъолият оғоз намоянд. Я студент именно программы йоги, которая проводится со стороны посольства Индии. Уже практикую Индию 1,5 года. Вот. За это время достигли очень больших результатов, поэтому сейчас вы увидите и мое выступление тоже. Вот. И я очень рада, что есть такое вот именно понятие йоги и то, что есть возможность у нас проходить данные занятия в посольстве Индии. Было такое, что в Фейсбуке вышло объявление со стороны посольства Индии, приглашение новых студентов для практических занятий йоги, поэтому во главе Умеды Пирматовой, нашего тренера, коуча по йоге, я пришла и вот так вот сразу стало интересно очень заниматься йогой, поэтому я рада, что есть такое у нас. И благодарю Умеду Пирматову, нашего тренера,
коуча, наставника, то, что она преподает так замечательно йогу, и мы чему-то новому учимся. И это очень хорошо в наше время такое стрессовое, что это как раз-таки практикует и физическое здоровье, и ментальное здоровье. То есть человек оздоравливается, да, проходя занятия по йоге. ҳоло бошад ин ҷо талош мекунем дар хусуси йога ва манфиатҳои он иттилоъе дар ихтиёр доштанмонро дар миён бигзорем. аввал ин ки чӣ касе метавонад ба машқи йога машғул шавад, ин суолест ки пештар зиёд шунида мешуд. ҷавоб ин аст ки ҳар кас метавонад ба он машғул шавад ва барои ҳама манфиат дорад. Ин як шакли машқи бехатар аст ва осеббиниҳояш кам аст, аммо бояд онҳое ки осебҳои зону, сутунмуҳра, фишори баланди хун, мушкилоти мувозинатӣ доранд, сину солашон аз 65 сол калонтар ва ё ҳомиладор ҳастанд, метавонанд ба духтури йога муроҷиат кунанд. илова бар ин занҳои ҳомиладор ниёз доранд ки меъёрҳо ва унсурҳои муайяни йогаро тағйир диҳанд. тадқиқот муайян кард ки йога барои беҳтар хоб кардан мусоидат мекунад. машқҳои йога на танҳо барои тезтар хоб рафтан кӯмак менамояд, балки инчунин барои тӯлонитар хоб кардан низ таъсиргузор аст. коршиносон йога барои натиҷаҳои беҳтар машқҳои дарозмуддатро тавсия медиҳанд. аз ин рӯ мунтазам машқ кардан муҳим аст. илова бар ин мутахассисон пешниҳод мекунанд ки бархе тамринҳои йога баданро ба истироҳат ва хоб беҳтар омода мекунад ва иҷрои онҳо бисёр манфиатбахш аст. йога метавонад эътимоди шуморо ба худ зиёд кунад ва худшиносиро тақвият диҳад. дар асл он ҳам ба огоҳии афзояндаи шумо ва аз байн бурдани маҳдудиятҳо ба шумо кӯмак мекунад. ин машқ ҳамоҳангии мушакҳоро беҳтар мекунад ва барои коҳиши вазн тавре ки қаблан гуфта шуд кӯмак менамояд. шумо метавонед ин амалҳоро барои баланд бардоштани эътимод ба худ анҷом диҳед ва саломатии рӯҳиву равониро ҳифз кунед. ба гуфтаи мураббиён йога метавонад ҳам ақл ва ҳам ҷисми инсонро тақвият бахшад. ҳамарӯза нафарони зиёд ба хастагӣ ва афсурдагӣ рӯбарӯ мешаванд ва маҳз йога дар ин ҷабҳа метавонад ба онҳо ёрии калон расонад. йога ҷисмро қавӣ, мушакҳоро устувор ва доираи ҳаракати шуморо беҳтар мекунад. аммо агар хоҳед ки натиҷаи хубро зудтар ҳис кунед, бояд онро зуд такрор кунед. йога инчунин қувват ба мувозинати ҷисмро устувор нигоҳ медорад ва мушакҳои тамоми баданро ҳамоҳанг мекунад. бартарии асосӣ ин аст ки ҳоли шуморо куллан беҳтар мекунад. тавре ки мо дар боло гуфта гузаштем, йога ба коҳиш додани стресс кӯмак мекунад. ин ҳам сабабҳои асосии беморӣ мебошанд. илова бар ин, он яке аз воситаҳои асосии солим нигоҳ доштани системаи нафаскашии мо мебошад. тибқи як пажӯҳиши хурд, бемори 57сола ки аз ҷиҳати нафаскашӣ мушкилӣ мекашид, баъди пайвастан ба машқҳои йога ки 8 ҳафта давом кард, мушкилиҳои худро ба таври назараш коҳиш дод ва ҳатто ба дорувории камтар ниёз пайдо кард. машқи йога метавонад ба мисли машқҳои анъанавӣ ба монанди қадам задан ба шахс тез кӯмак кунад. нафарони хоҳишманд метавонанд дар хона ин машқро оғоз кунанд. мувофиқи баъзе таҳқиқот, йога метавонад ба онҳое ки ҳолати афсурдагӣ, вазни зиёдатӣ, хастагӣ, беҳолӣ ва дигар мушкилотҳоро доранд муфид бошад. пас вақтро аз даст надиҳед ва ба йога машғул шавед.